расман муҳориба дар вазни сабук байни легенда UFC Тони Фергюсон бо рекорди 25-9 ва ситораи нави UFC Пэди Пимблет бо рекорди 23 рӯзи 17 декабр дар турнири UFC 296. Расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни нимёна байни ҷангвари бебоғ Шавқат Раҳмонов бо рекорди 17-0 ва ветерани UFC Стивен Томпсон бо рекорди 17-6 рӯзи 17 декабр дар турнири UFC 296. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. шаби гузашта маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC Fight Night баргузор гардид. бояд гуфт ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни шашум рақами рейтинг Рафаэл Физев ва ҳафтум рақами рейтинг Матеуш Гамрод мешавад ва шаби гузашта ҳар дуи ҷангваро вазни даркориро карда тавонистанд. акнун онҳоро танҳо муҳориба интизор аст. дуюм муҳорибаи асосии турнир бошад муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук байни Брайс Митчел ва Дэн Иге мешавад. боз дар ин турнир додари камару Усман Муҳаммад Усман баромад мекунад. турнир аллакай имшаб яъне шаби 23 ба 24 сентябр аз соати 23:00 ба вақти Москва ва 1:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 2:00 ба вақти Москва ва 4:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. ссилка бе пули пахши мустақими ин турнирро дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метавонен. ссилкаи телеграм бошад дар описанияи ҳамин навор. ҳамчунин дарҳол баъди ба анҷом расидани турнир мо муҳорибаҳои пурраро дар телеграм канали худ мегузорем. барои ҳамин худи ҳозир даромада дар телеграм канали мо обуна шавен. довталаб барои камарбанди вазни миёнаи UFC Алекс Перейра оиди анонси муҳорибааш зидди Иржи Прохаска фикрҳояшро баён кард. ҳис карда истодам ки дар ин намуди варзиш маро хуб қабул карда истодаанд, дар ҳоле ки дар аввал ҳеҷ кас ба ман боварӣ надошт. мегуфтанд ки ӯ танҳо зарбазане ҳаст ки гӯштин гирифта наметавонад. ман ба ин гуна шахсон исбот кардам ки онҳо иштибоҳ мекунанд ва ман арзандаи эҳтироми онҳо шудум. имрӯзҳо ман дида истодам ки ҳамон шахсон таслим шуда акнун мухлиси ман шуданд. акнун онҳо фикрҳои худро оиди ман дигар карданд. барои ҳамин ташаккури зиёд ба ҳамаи шумо барои дастгириҳоятон. ин муҳорибаи хеле дурахшон мешавад. стилҳои мо бо Прохаска гуногун аст, аммо стилҳои мо ба мухлисон хеле писанд аст ва ман аз анонси ин муҳориба хеле шодам ва фикр мекунам ки ягон кас аз тамошои ин муҳориба пушаймон намешавад, гуфтааст Перейра. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи унвонӣ байни Алекс Перейра ва Иржи Прохаска рӯзи 12 ноябр дар турнири UFC 295 баргузор мегардад ва дуюм муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. ситораи UFC ҷангвари бебохти вазни миёнаи UFC Ҳамзат Чимаев аз шаҳрвандии Шветсия даст кашид ва акнун ӯ шаҳрвандии Амурати Муттаҳидаи Арабҳоро дорад. оиди ин чиз менеҷери Чимаев Маҳдӣ Шамас хабар дод. ҳамзат аз Шветсия кӯчид ва аз шаҳрвандии ин кишвар даст кашид. акнун ӯ дигар швед нест. дар муҳориба зидди Павло Коста ҳамзат Чимаев ҳамчун ҷангвари кишвари арабҳо мебарояд ва Амурати Муттаҳидаи Арабҳоро муаррифӣ мекунад, гуфтааст Шамас. хотиррасон мекунам ки Чимаев дар синни 16-солагӣ бо ҳамроҳии оилааш ба Шветсия кӯчида дар он ҷо паноҳгоҳ гирифта шаҳрвандии ин кишварро ба даст оварданд. то ин дам ҳамзат Шветсияро муаррифӣ мекард. акнун чӣ гуне ки мебинем ӯ аз шаҳрвандии ин кишвар даст кашид ва акнун ӯ Амурати Муттаҳидаи Арабҳоро муаррифӣ мекунад. сабаби асосии ин кори кардаи ҳамзат дар он аст ки чанд муддат пеш ҳукумати Шветсия ба як аблаҳ иҷозат доданд ки китоби Қуръонро оташ занад ва ин чиз албатта ки ҳамзатро ба ғазаб овард ба монанди миллион мусалмонҳо. баъди ин кор ҳамзат Чимаев ба ҳукумати Шветсия муроҷиати сахт кард ва акнун бошад чӣ гуна ки мебинем аз шаҳрвандии ин кишвар даст кашид ва акнун дар муҳориба зидди Пауло Коста ҳамзат Шветсияро муаррифӣ намекунад ва дар зери номи ӯ парчами Амуратҳои Муттаҳидаи Арабҳо мебарояд. дӯстон, бояд гуфт ки ин рафтори ҳамзат арзандаи эҳтиром аст ва мо ба ӯ
дар корҳои ояндааш ва дар муҳорибаи дар пеш истодааш муваффақият орзумандем. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.